бисёритон огаҳ ҳастен ва то охири ҳамин сола нотариус мерен даниёи ҳамо одаме ки шумо бовараш мекунед. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат тамошо кунед. Фаромӯш накунед, агар шумо бихоҳед ки соҳиби 27 дона падаркаҳои аҷоибот бошед, комментарияи видеоро бинед, номери WhatsApp закрепит кардагиай, ҳамура дар телефон сохранит кунед ва дар WhatsAppаш салом нависонед, ҳамаи информатсияш барои шумо меравад. Ку як дастгириёи пештараро ба ёд биёрен, ҳаракат кунед. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар бораи чандин лоиҳаи нав дар Федератсияи Русия оид ба қонунгузорӣ дар соҳаи муҳоҷират. Чӣ хеле ки мо медонем, аллакай 5-6 тағйирот ва иловаҳо дар мавзӯи муҳоҷират қонунгузорӣ шуда ворид карда шуд. Ва дирӯз раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия як нашрияи дигаре официална пешкаши мардум гардонид ки дар сайти TASS.ru нашр шудагӣ мебошад, ба тамоми муҳоҷирони корие ки дар Федератсияи Русия қарор доранд хотиррасон кард ва гуфт, дар ояндаи наздик то моҳи декабри соли 2024 бояд ки 25 тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории Федератсияи Русия дар бораи муҳоҷират бояд ки ворид карда шавад. Бисёре аз тағйиротҳое ки бояд ворид шаванд, раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия гуфт ки барои маҳдудиятҳои нав ворид кардан дар бархе аз кору фаъолияти муҳоҷирон мебошад. Ба мисли ине ки дар чандин шаҳрҳои Русия аллакай маҳдудиятҳо ворид кардагӣ ҳастанд барои кору фаъолияти муҳоҷирон, бисёритон огаҳ ҳастен ва то охири ҳамин сола чандин таи дигар бояд ки тағйирот ва иловаҳо ворид шавад ва ҳозираш да гуфтагӣ нестае ки аниқ ва дақиқ тағйироту иловаҳо дар чӣ бахш, дар чӣ сохтор мешаванд, лекин ҳамиқаша гуфтагӣ ҳастанд ки дар бораи муҳоҷирон мебошад, дар қонунгузории Федератсияи Русия оид ба муҳоҷират мебошад. Ва агар чизе ки боз нашр шид, официал шид, мо ҳатман ба тамоми шуморо маълумот онда мерасонем. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, як нафара ма дар ҳаминҷа тавсиятон метиҳам, агар шумо бихоҳед ки барои тамоми ҷо сафар кардан билетҳои арзон бихарен, аз рейса дар назар дорем, шумо метавонед дар ин ҳамин рақамҳо WhatsApp да бинависонед, аз номи мо гап занед. Ин авиакаса бениҳоят арзоне назар бар дигар авиакасаҳо. Як кас нависондае ки раҳмат дода, ман аз хабарҳои аниқ хело маълумотҳои дар кор фаҳмидам. Сиҳату саломат бошед. Зинда ва сарбаланд бошед тамоми нафарҳое ки дастгирӣ мекунед мора ва барномаҳои мора интизор мешавем. Як каси дигар нависонда: салом ака, агар студентский билет гирем, дистансиони обучения дар Дани база бошад, вақте ба Тоҷикистон омадем, боз дар омадан мемонам ба Федератсияи Русия. Агар ки ҳамо официални бошад, дар қайди донишгоҳ бошен, дистансиони дарс хондаиста бошен, бале, ҳуҷҷати тасдиқкунанда дар ҳама ҷо ҳуҷҷати зарурӣ мебошад. Як каси дигар нависонда: салом акаи Сорбон, ҳозир ман дар мулки ғариб қарор дорам. Бовар кунед, шароит надорам. Ҳамсарам дар суд додаима барои алимент наспоридан. Ҳамин ягон ҷавобгарӣ дорад ё ин ки не? Тибқи қонунгузорӣ, вақте ки акти никоҳи шумо бекор карда мешавад бо тариқи ҳалномаи суд ва барои шумо муқаррар мекунанд ситонидани алимент ба фарзанд ва шумо уҳдадор мебошед, дар чӣ шароите ки қарор надошта бошед, агар бояд алимента биспоред. Прикол нависондай: барои Сбербанк даверност айкиҷои Тоҷикистон рӯй мекунӣ ака. Мо дина дар ин бора гап задагӣ будем. Касое ки ба ҳамин мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд ва мехоҳанд ки даверност рӯй бикунанд, нотариус мерен, даниёи ҳамо одаме ки шумо бовараш мекунед, ҳамура мисол мезанед, даверноста тайёр мекунанд, дар ҳамин нотариус худшон қонунӣ печат мезананд, метиҳандон ва ура мисол шумо ба даст ягон кас рӯй мекунед, ба хотире ки копияша рӯй кунед, дар уҷа қабул намекунанд. Як каси дигар нависондае ки ман дар Екатеринбург патент кардам, Питер омадам, мешава патента Питер кунам. Ба ҳамун патентет гуфтаиста бошӣ ки переоформлят бикунӣ, агар не, намешава. Як кас нависонда: салом акаи Сормон, барои ба кор қабулкунӣ ба Литва дар куҷо муроҷиат кунем? Литва ба ҷумҳурии Тоҷикистон дархост равона кардагиай барои шаҳрвандои тоҷика ба Литва ба кор таъмин кунӣ. Шумо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ мерен, дар ҳамунҷо муроҷиат мекунед ва номнавис мекунед хитона. Адресаш дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Айнӣ 121. Шарифбек нависонда: ассалому алайкум бародарҷон, аз 1 сентябр границаҳоро маҳкам мекунанд? Роста илтимос ҷавоб диҳед.
не бародари азиз, ин гап ягон асос надора ва мо дар ин борарам дар ягон ҷо ягон информатсия надидем ки дар бораш гап занем. Лекин дар комментарияҳо чандин нафарҳо ғайри худат ва ба мисли худат ҳамин сухана қайд карда нависондиянд. Як видеои алоҳида мекунем, худо розӣ боша ва боз информатсияи подробнитар метиҳем. Интизор бошед шумо. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.